دوستانی عزیز همه دخوفکه را حکمه سوز کردم. خیال میکنم اوقا کاری هم نبودای. اینا درونش подключениш фақат фарқ мекарда ина переключатель ина чиқаре ки мо якум дуюм ай мештар рӯй мекардем и якумаш ай переключатель гирифтагӣ будай бо инаҳа дура короче қинди бадай бачаҳо наметонед фаҳмида дилчам хеле чизоро чақа накарда и вообще сарам мазгиём ҷӯшид лекин алҳамдулилла созиш кардем қинди бад симош бисёр хай мумкина теноша бинен дар уҷа пайвастай хай симош омадагиай дар инаи иҷаб хушай короче корш гарани бад зиндаву сарбаланд бошед барои тамошоатон раҳмат.